мушкил аз худи мост. барои касе ки як қадам ба сӯи мо нагузоштааст 2 километр ба сӯяш пиёда меравем. хеле ҷойҳо ба дарди хелеҳо хӯрдем, вале хеле дардҳоро аз ҳамон хелеҳо хӯрдем. ҳар касеро ҳамдами ғамҳову танҳоӣ мадон. соя дунболи ту меояд, вале ҳамроҳ нест. лозим нест одамонро имтиҳон кунӣ. каме сабр кунӣ, худашон аз нақш бозӣ кардан хаста мешаванд. шайтонам рӯзе фаришта буд, аммо ба вақташ иваз мешаванд. нимаҳои роҳ дидам, норафиқӣ мекунанд. таркашон кардам, шуда номам рафиқи нимароҳ. баъзеҳо чунон дӯстат мешаванд ки дигар ниёзе ба душман намешавад. мо дӯстонамонро бо ҳамдигар шинос кардему дарди дилошон шуд ғайбати мо. мо дигар иштиҳои дӯстӣ надорем, чун бисёр зарба хӯрдем аз дӯстонамон. ошён ҳар ҷо ниҳодам, лонаи саёд шуд. дӯстӣ бо ҳар кӣ кардам, хашми модарзод шуд. он дӯсте ки бо хуни дил парвардамаш, охираш ханҷар кашиду бар сарам ҷаллод шуд. он дӯсте ки бо хуни дил парвардамаш, охираш ханҷар кашиду бар сарам ҷаллод шуд.